аз студияи маркази радио Озодӣ ман Шалои Гулхоҷа шуморо бо тозатарин хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунам. Имрӯз 18 октябр аст ва ҳамроҳ мебинем ки дар дунё чӣ мегузарад. Сархуш набудааст. Бародарзодаи Толӣ Баёнбеков баъди пурсиш аз идораи пулиси шаҳри Хоруғ ҷавоб дода шуд. 4 нафари дигар барои итоат накардан ба кормандони милиса ҷавоб мегӯянд. аз бастани китобфурӯшиҳо то ташкили намоишгоҳи байналмилалии китоб ноширони хориҷӣ бо даҳо ҳазор адабиёти худ меҳмони Душанбе шуданд. ташкили фурӯши китоб ва тарғиби китоб бояд беҳтар бошад, хубтар аст. падар муҳоҷир фарзандон дар тарбияи бибиҳову бобоҳо. муҳоҷират вазъи иқтисодии хонаводаҳоро беҳтар, аммо кӯдаконро аз муҳаббати волидайн дур кард. Абдураҳмон Аёнбеков, бародарзодаи Толӣ Баёнбеков, яке аз фармондеҳони ғайрирасмии вилояти Мухтори Бадахшони Кӯҳӣ баъди пурсиш озод шудааст. мақомот қаблан хабар дода буданд ки 15 октябр Абдураҳмон Аёнбеков дар пайи муқобилат бо кормандони пулис ҳамроҳ бо 4 нафари дигар боздошт шуд. Толӣ Баёнбеков имрӯз дар суҳбат бо Радио Озодӣ гуфт, маълум шудааст ки бародарзодааш сархуш набудааст ва бинобар ин раҳо гардид. Толӣ Баёнбеков дар мавриди постгоҳҳои шаҳри Хоруғ ҳам суҳбат кард. Osmolaga amachi ko'rkasdan samu rozisku xati ko'rkasdan yapchantiga modasdan. Ashkasliga modasdan u posto baramon modasdan. O ashkasliga bilan digamu gustan kamain. Shu miran diga 15 taraf tarozku ashteriga modasdan 22 ta buchdan. рӯзи 16 октябр баъди як моҳи интиқоди раиси ҷумҳур дар шаҳри Хоруғ ҷаласаи ҳукумати вилояти Мухтори Бадахшони Кӯҳӣ баргузор шуд. Эмомалӣ Раҳмон моҳи сентябр дар мулоқот бо мақомот, фаъолон ва сокинони Бадахшон аз вазъи феълии тартибот дар вилоят ва бахусус шаҳри Хоруғ ба шиддат интиқод карда буд. танқидҳои президент ба рейдҳову амалиёти интизомии якмоҳа сабаб шуд. дар ин амалиёт мардум ва гурӯҳҳои ҷиноятпеша ба халқи силоҳ водор гардида мошинҳои 36 берақам боздошт шуданд. пойтахти Тоҷикистон имрӯз макони баргузории намоишгоҳи байналмилалии китоб буд. ин чорабинӣ дар шароите баргузор мешавад ки ба бовари соҳибназарон дар ҷомеаи имрӯз фарҳанги китоббезорӣ шакл гирифтааст ва дубора дар зеҳни мардум коштани тухми муҳаббат ба мутолиа кори андак нест. Барод Юсуфӣ ба тамошои намоишгоҳ рафт то бубинад кадом адабиёти ноширони хориҷӣ пешниҳод шудааст. шурӯъ аз асарҳои Антон Чехови рус то Александр Дюмаи фаронсавӣ, китобҳо аз сарнавишти Отатурку таърихи Узбекистон то рубоиёти Хайёму адибони муосири тоҷикро дар намоишгоҳи 8-уми байналмилалии китоби Душанбе пайдо кардан мумкин аст. дар ин намоишгоҳ ҳудуди 50 000 китобҳои мухталифи адабиву илмӣ ва таълимӣ ба намоиш гузошта шудааст. намоишгоҳ дар китобхонаи давлатии кӯдаконаи ба номи Миршакар шурӯъ ба кор кард. дар баробари ноширони хориҷӣ ки аз теъдоди онҳо аз 50 адад зиёд аст, ҳамчунин аз 7 давлати дунё, аз ҷумҳуриҳои Ҳиндустон, ҷумҳурии исломии Афғонистон, ҷумҳурии Узбекистон ва соири давлатҳо ширкат доранд. намояндагиҳои кишварҳои хориҷӣ ки дар ин намоишгоҳ ширкат доранд, ин маросимро фурсати хубе барои таблиғи забономӯзӣ ва адабиёташон унвон карданд. бар асоси мушоҳидаҳои онҳо аксаран кӯдакон ва наврасон ба забон ва адабиёти хориҷӣ мутаваҷҷеҳ шудаанд. хонандаи тоҷик асосан ба китобҳои адибони фаронсавӣ ба монанди Виктор Гюго, Александр Дюма ва дигарон таваҷҷӯҳи бештар доранд. мо дар гӯшаи китобҳои фаронсавӣ якчанд намунаи ин китобҳоро ба намоиш гузоштем ва асосан мо як теъдоди бузурги китобҳои бачагонаро пешниҳод кардем. хонандагон аз таъсиси чунин як намоишгоҳи китоб истиқбол карда мегӯянд, ҳарчанд ин чунин намоишгоҳҳо барои ҷалби хонандагон ба китобхонӣ ва муаррифии китобҳои нав мусоидат мекунад, аммо ҳанӯз ҳам ин барои боло бурдани фарҳанги китобхонӣ кофӣ нест. ман хеле дидам ки инҷо бо шавқ китобҳоро мебинанд, мехонанд, ошно мешаванд ва шояд харидорӣ ҳам кунанд, лекин ташкили фурӯши китоб ва тарғиби китоб бояд беҳтар бошад, хубтар аст. ҷавонони дӯстдори китоб мегӯянд, дар намоишгоҳ китобҳои беҳтарин ба намоиш гузошта шудааст, аммо на дар ҳар гӯшаи намоишгоҳ китобҳои заруриро ба фурӯш гузоштаанд. дар ҳоле ки мегӯянд он китобҳоро аз китобфурӯшиҳои ангуштшумор дар шаҳри Душанбе пайдо кардан метавонанд,
аммо қабл аз он пайдо кардани худи китобфурӯшиҳо мушкил шудааст. кифоя нест, дур аст, хеле бениҳоят дур аст, барои рои мо мушкилӣ эҷод менамояд. бале ёфтан мумкин аст, вале мо донишҷӯён ҳастем ва маблағи зиёд сарф мекунем. бисёри онҳо яккачинҳояшон хеле қиматанд. намоишгоҳи байналмилалии китоби душанбе дар ҳоле баргузор мешавад ки бо далели фурӯхтани бино дар яке аз бузургтарин китобфурӯшиҳо дар маркази душанберо чанд ҳафта қабл бастанд. китобфурӯшоне ки аз он бино ронда шуданд мегӯянд ҷои дигари мувофиқ барои китобфурӯшӣ надоранд ва маҷбуранд ки шумораи бузурги китобҳояшонро дар манзилашон ва ё ҷои дигар пинҳон аз чашми харидор ҷой кунанд. рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. бо гузашти 2 моҳ аз ҳодисаи пурсару садои ҳамла ба сайёҳони хориҷӣ яке аз додгоҳҳои тоҷикистон ба муҳокимаи парвандаи муттаҳамон мепардозад. ҳамла ба ҷавонгардони хориҷӣ аз камтарин рӯйдодҳое буд ки номи тоҷикистонро ба сархати расонаҳои ҷаҳонӣ баровард. ҳоло наздикони гумонбарони ин ҷиноят аз додгоҳ ҳукми одилонаро мунтазиранд. тафсилот аз Хиромон Бақозода. мурофиаи гумонбарони қатли 4 сайёҳ дар Данғара ҳафтаи оянда шурӯъ мешавад. дар додгоҳи олии тоҷикистон ба радиои озодӣ гуфтанд, аз моҳи октябр ин парванда мавриди омӯзиш қарор дошт. 29 июли имсол дар мавзеи себистони Данғара 5 нафар савори мошин нахуст сайёҳони дучархасаворро пахш карда ва баъдан ба онҳо бо табару корд ҳамла карданд. 4 ҳамлагар дар як амалиёт кушта ва 17 нафар бо айби ширкат ва ҳамдастӣ дар ин ҳамла боздошт шуданд. ҷои буду боши онҳо дар роҳ ки ҳаракат мекарданд муайян карда шуда, чорабиноҳои дастгиркунанда амалӣ карда шуд. дар натиҷаи амалӣ кардан яке аз онҳо дастгир карда шуд ва яке аз онҳо дар ҷои дар ҳангоми муқовимат нишон додани силоҳ бо силоҳ нисбати кормандон дар ҷои ҳодиса нест нобуд карда шуд. гурӯҳи тундрави давлати исломӣ ин ҳамларо ба гардан гирифт, аммо мақомоти тоҷик ҳизби мамнӯи наҳзати исломии тоҷикистонро дар ин ҳодиса гунаҳгор кард. сайёҳони кушташуда шаҳрвандони амрико, ҳолланд ва шветсия буданд. мақомоти ин кишвар гуфтанд ки мунтазири натиҷаи таҳқиқот дар тоҷикистон мешаванд. як масъули додгоҳи олӣ гуфт ки эҳтимолан мурофиа ба таври боз сурат мегирад. шумо барномаи хабарии радиои озодиро тамошо доред ва дар ин қисмати барнома дар бораи зани солхӯрдае ба шумо нақл мекунем ки нигоҳубини 8 набираро ба зимма дорад. волидайни ин кӯдакон паи дарёфти рӯзӣ ба Русия рафтанд ва парастории фарзандонашонро ба зиммаи биби пиронсолашон ҳавола карданд. ҳарчанд биби мегӯяд талош дорад бо набираҳо меҳрубон бошад, аммо дурӣ аз падару модар ба равони онҳо таъсир гузоштааст. гузориши ҳамкорони мо аз телевизиони настоящее времяро Шодмони Ятим тақдим мекунад. зарифа шайловбекова сокини деҳаи ивановкаи вилояти чӯи қирғизистон 8 набираро тарбия мекунад. фарзандони ин зани 60-сола барои кор ба Русия рафтаанд. набираи аз ҳама хурдӣ 2.5 сол дорад. бедор шавед, хезед, наҳорӣ тайёр шуд. онҳо шаб хунук хӯрданд ва мо бо либосҳояшон онҳоро хоб кардем. хезед бачаҳо, поин шавед, оҳиста поин шавед, эҳтиёт кунед, наафтед. шавҳари зарифа соли пеш дар як ҳодисаи нохуш фавтид. пиразан тамоми рӯз бо набираҳо банд аст. мо субҳи барвақт мехезем, дастурӯямонро мешӯем, либос мепӯшонем, барояшон наҳорӣ омода мекунем. ман 7 фарзанд дорам, 3 писар, 4 духтар. писари аз ҳама хурдиам ҳоло оиладор нест. зарифа хола мегӯяд фарзандонаш натавонистанд барои харидани хона сармоя ҷамъ кунанд. пуле ки аз муҳоҷират ба даст меоранд сарфи рӯзғор мешавад. кӯдаконро аз хурдӣ ба меҳнат кардан ташвиқ мекунад. набераи калонии зарифа хола то омадани амаки донишҷӯяш чорво нигоҳубин мекунад. онҳоро обу алаф медиҳад.
негизи бала өзүнүн ата энеси менен болгон жакшы экен. дар умум хуб аст агар фарзандон бо волидонашон зиндагӣ кунанд. Ман худам 7 фарзандро ба воя расондам. Ба бибиям надодам. Худам тарбият кардам. ба набераҳоям ҳоло сахт аст. барои падару модарашон ғамгин мешаванд. волидонашон барои онҳо ғам мехӯранд. хоҳ нохоҳ ман ба ҷои волидонашон буда наметавонам. волидони ин кӯдакон дар як сол як ё гоҳе 2 маротиба ба хона бармегарданд. ҳар гоҳ бо телефон суҳбат мекунанд. кӯдакон мепурсанд ки кай онҳо бармегарданд. кӯдакон ғамгин мешаванд. зарифа 5000 сом ё $70 нафақа мегирад. ҳам пули нафақа, ҳам пули широ барои набераҳо сарф мекунад. холаи зарифа танҳо бибие нест ки набераҳоро ба танҳоӣ нигоҳубин мекунад. дигар ҳамсояҳо ҳам кӯдакони худро бо волидон гузошта ба муҳоҷират рафтаанд. бармегардем ба Тоҷикистон. Писарбачае ки ҳамагӣ 2 моҳи пеш шикоят дошт аз зодгоҳаш диҳаи дурдасти ноҳияи Данғара берун набаромадааст, аллакай дар хиёбонҳои марказии шаҳри Душанбе қадам мезанад. Ин хонандаи 38-ум тобистони имсол дар суҳбат бо ҳамкорони мо гуфт ки таътили ӯ ҳамеша бо иҷрои корҳои вазнин мегузарад ва ҳам орзуе дорад ки хеле мехоҳад он амалӣ шавад. Радиои Озодӣ ин дафъа ҳам бо суроғи қаҳрамонаш рафт ва ӯро дар пойтахти кишвар ба навор гирифт. сироҷиддин бори нахуст ба шаҳри Душанбе сафар мекунад. вай 14 сол дорад ва ҷуз атрофи зодгоҳаш деҳаи лолазори Данғара ҷоеро надидааст. сироҷиддин дар як гузориши радиои Озодӣ гуфта буд, орзу дорад Душанберо бубинад. радиои Озодӣ хост сироҷиддинро ба мақсад бирасонад. барои таътили тобистона моро сиёмка карда буданд ва раҳмат ба ҳамон шахсе ки моро ба ҳамин ҷо даъват намуд. пойтахти Тоҷикистонро аз барномаҳои телевизион медиду таърифашро аз ҳамсолонаш мешунид. чун ба Душанбе расид, хост аввал ӯро ба тамошои қасри миллат бубарем. дар ин ҷо китобхона, қасри миллат, парчам, нишон ҳастанд ки ман инҳоро дар телевизион дидам ва ман омада инҷоро ҳола пеш бо чашми худ дида истодам. дар деҳае ки сироҷиддин зиндагӣ мекунад, норасогии об аз мушкили аслии сокинон аст. кӯмакрасони аслӣ ҳамин ҷонвари хонагӣ аст ки сироҷиддин ҳам ҳар рӯз аз километрҳо дур об мекашад. обе ки ба ҳеҷ ваҷҳ барои нӯшокӣ нест. оби тозаро ба деҳаи лолазор бо мошин меоранд. боғу роғи Душанберо дида ба заминҳои хушки деҳаашон меандешид. дар деҳаи мо низ ҳамин об бошад ва растаниҳо низ сабз шаванд. сироҷиддин дар роҳи бозгашт ба радиои Озодӣ арзе сипос кард ва гуфт акнун ӯ ҳам аз ҷумлаи нафаронест ки хотираҳои Душанбе дорад. ва додгоҳи олии Тоҷикистон як гурӯҳи 4 нафариро ки дар ҳамдастӣ ба сарҳанги ошӯбгар Абдуҳалим Назарзода муовини собиқи вазорати дифоъ айбдор дониста мешаванд, дар маҷмӯъ ба 76 соли зиндон маҳкум кард. Муҳаммад Наврӯзов, Абдуҷаббор Сайдалов ба 20 соли зиндон ва Парвиз Назрибеков бо Маҳмуд Раҳматхудоев ба 18 соли маҳбас маҳкум шуданд. дар додгоҳи олии Тоҷикистон гуфтанд, ҳукми ин гурӯҳи 4 нафара охири ҳафтаи гузашта содир шуд. ин 4 нафар пас аз ошӯби коми Абдуҳалим Назарзода ба Афғонистон фирор карда буданд ва аз сӯи мақомоти ин кишвар боздошту ба дасти мақомоти Тоҷикистон супурда шуданд. ин шаҳрвандони Тоҷикистон дар минтақаи Бадахшони Афғонистон панаҳ бурда буданд. барои имрӯз барномаи хабариро хулоса мекунем. агар мехоҳед хабаргузоришҳои аз ин бештарро пайдо намоед, пас даъват мекунем ки ба вебсайти мо www.ozodi.org биравед. саҳифаҳои мо дар шабаку иҷтимоӣ барои шумост. Озодӣ видео, канали махсуси мо дар YouTube низ. фардо шуморо бо хабарҳои нав мунтазир мешавем. то он дам худо нигаҳдор. Praha